салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарҷонои қанди наботим, ҳамватанони азизи меҳрубони мошинчиҳои мо аз шаҳри Москва ба тарафи Ватанҷон пагада рейс дорем. 12 числа мешавад, насиб шуд 12 ноябр 2025 бо рӯзи 16 дам рейс дорем. метавонем ки мақсад занг бизанен, ҷои худро заъинет кунен. форатони мошинчиҳо Toyota Alphard Voxi мақсад чанд намуданд мошино, иншоалло мошинчиҳои хубанд. рӯзи 16 да Toyota Alphard я Camry 4 нафара касе семейния ина занг бизана, марҳамат 4 нафара Camry 4 то душанбе қирғана мераванд. Alphard чонфора пагада ҳастай бо рӯзи 16 жилани боша. бародарҷоно гап занен, дар номрои рӯи экран буда занг бизанен. номро WhatsApp ҳам дорам, WhatsApp да банависен, иншоалло мо дар хизмати шумоем. 12 ноябр да ҳастай рейс бо рӯзи 16 ноябр рейс. бародарҷоно занг бизанен. мошинчиҳои фасонанд. то душанбе қирғана мераванд. раҳкиро мегӯен, раҳкиро мепирсен, ҳозираша 17 000 рубл раҳкиро браҷоно, 17 000 рубл то душанбера.